мардуми ғарибӣ, ассалому алайкум бародарои мапа, хӯракҳои мардуми ғариби ма. Ҳамата дӯст медорум бачаҳои ча. Аввали сағраи лақлақем бачаҳои ча рӯзи идай. Имрӯзаги идай мардуми ғариб. Баъд як гапакири рӯз шидистай шумшумаки самсамаки рӯзшавӣ. Як хонаи 6 сотиха дар шаҳри Душанбе инами политехникум рӯ парӯи Газпромтон мемонам. бачаҳои ча пахваракҳои ғариби ма, хизмати сағраи лақлақӣ барои шумо шав рӯз ҷони сияи лахчаи тар мекунам ки мардуми ғариба хирсанд кунам ба хостаҳошон барасонамаш. бачаҳои ча пахваракҳо бисёрш аз шаҳри Душанбе ай политехник мехона мекоф ина мерос ай худо раҳмати момамай мега соҳибхона. И бародара нигоҳ ки нефундами то исш метони ки ҷиянта тиш бихари полни исша худа зиндагӣ кунӣ. 7-8 дар хона бачаҳои ча чакдона нигоҳ ки бародаро самсамаки рӯзшавӣ аввали рӯз шидеста бихезен бачаҳои ча успед кунед ки 7-8 дар хонара ҳавли 6 сотиқ барои шумо 85000 сомонӣ кардем. аввали ин чаптана паптана бо ай усухона ина дастархона. аввали бачаҳои ча дастархонами ҳам ид мекунӣ, ҳам навор мекунӣ, ҳам хушомадӣ. дар номтон ҷону бародаро номрӯи соҳибхонара мемонам, шамол вори занг бизанем ки успед намекунен. нархше бача дар иҷа медонед хитон бародаро ки сотиқиш 17-18 $1000. аки хона бизнесҳоеро бинам ба чалуко тез намехӯранд, як сотиқӣ мекунанд катежи бо мегиранд як сотиқ хати як хонаша 500-600 $1000 мефурӯшанд. ман мехоҳам ки бародарои ғариби худам успед кунад. вале пул надорам бачаҳои ча, агани худам ҳозир мехарамаш. соҳибхонаям мардаки хубе ҳастае ки можид ки бо ягон чияки дига муомила кунад. на 100 $1000 гуфт шапу мотама гирифтам дар ҳамин рӯзи гуфтам чанд қашид навор накардам мардуми ғариб ҳама хидӣ ба хидӣ ҳам ҷалайд пайта мезананд бамонамшон. бародаро айба инда тақсимш мекунӣ, ним шаката метӣ, ним шахида зиндагӣ мекунӣ. 7-8 дар хонаи лави ра пеши Газпром успед кунед. номрӯра мемонам занг бизанед. ай номи канали